ассалому алейкум дӯстони азиз, хуш омадед ба канали мо. Умедворам ҳамаи шумо хуб ҳастед. Тамошобинони азиз, имрӯза наворда фақат доинг меша, доингои фасони серсанг, ҳамаш гулои занонаянд. марҳамат каседа дар корай нависен 160 сомон донадай оптимда бо арзон меша. Ды намуд вай задагай, санг задагай, сангои хамелеон ды рангаяй. марҳамат гули беҳтарин қаламфур гулакаш ози аз ин бо дигар рангам дора. И рангшам нишон метием. И рангшам бинед каседа мисол дар корай. марҳамат метавонед аз ана ин ранг интихоб кунед. ино аз сабабе ки сангошон зиёдай, хамелеонай, дар навор хушон нишон наметия. аз анин сабаб нархошон 160 сомон донадай. доинги арзонам ҳастай. каседа доингои арзонтар дар корай нависен. ма шумода гап мезанам бо чанд сума дорем. подписчикони азиз ва ҳамаи он нафароне ки айни замон моро тамошо карда истодаед, ҳозир мехоҳам камакак дар бораи кор дар компанияи Фаберлик ба шумо маълумот диҳам. дар компанияи Фаберлик ҳозир бисёре аз занҳои тоҷики мо кор ва фаъолият карда истодаанд ва хеле зиёди онҳо соҳиби маоши хуб шидагӣ ҳастанд. инчунин чӣ хеле дар наворҳои дигар блогерҳо мебинед соҳиби хонаву мошин гаштагӣ ҳастанд, соҳиби маблағҳои беҳтарин гаштагӣ ҳастанд, званияҳои баландтарин да баромадагӣ ҳастанд. шумо низ метавонед ки корра оғоз кунед дар ин компания. ба нами рақамҳое ки дар рӯи экран ҳаст, дар анами рақамҳо нависед. ватсап доранд. гурӯҳи занҳои беҳтаринанд, занҳое ки мисли апаву хоҳар ҳастанд. кора ба шумо мефаҳмонанд. регистратсияву обученияшон беплай. пурра кора мефаҳмонанд. агар хоҳед кор мекунед ва шумо низ метавонед ки соҳиби маош гардед. шумо низ метавонед ки яке аз званияҳои баланди компанияи Фаберлика соҳиб гардед. нависед, бо мефаҳмонандтона. боқӣ саломат бошед. анаи рангуш дӯстони азиз, бинед савсчаи хушрӯ беҳад фасонак барои занҳо. каседа дар корай. марҳамат духтарако аз ин рангай ози ман ранги дигаршам шумода нишон метиҳам. бисёр ранги хушрӯвай ваям гули фасон. анаинаш боша дӯстони азиз, ҳамо гула кабутуш кабути баланди хушрӯвай. дар видео камакак рангаш сафедча омадастай, вале дар асл баланди фасонай. сангоша бинед чӣ хеле блеск дора, санги зиёд 160 сомон. чӣ хеле гуфтум ҳаминора санги камуш арзонай. хулас доинги арзон дар кор бошад нависен. оптимда ин нархҳои оптимамаш донара гуфтаистам. оптимда бо арзонтарак мешава. анами гулам гули новинкае. тамошобинони азиз, чиқа гули фасонай бо сангошон аҷоиб задагиай. бисёр хушрӯмадай. инам ҳамин нарх. ҳамирӯз ҳамин наворда ҳамаш як нарха 160 сомон донада сер сангако. ина бинай ҳози бо як санги дигашам нишон, ранги дигашам нишон метиҳам. ина барои занҳо. инаи гулам гули хушрӯ. мана санги хамелеон задагӣ, санги бисёр. азиам ду ранг дорен. азиам ду рангай. аз ин як ранг будай. тамошобинони азиз, ана ина бошад беҳад сангша хушрӯ задагиян. игла бинед ҳамаш пур раяй сангош. мана доинги ғавси хушрӯ. ино ҳамаш гулҳои занонай, духтарона не занонаяй. занои калонтаракуда. марҳамат каседа ки дар кор бошад духтарако дониста бошед ки анамихе гуло дорем, метавонед дархост кунед. мо доставка дорем. ана ин гулам ба гули фасонай. ина занҷабил гулак. рангаш медонед савзи берангакай. хушрӯй аст ки аз наздик. афсӯс ҳамаи рангора дар анамин телефон ма шумода нишон дода наметавонам, вале аз наздик аҷоиб фасонанд.
گلوش аҷоиб хушрӯвай. бибинед сабзча. Манам хеле рангай. Баъд ана ин гуле ки ман шумода нишон додам, и дигар рангаш. Ҳозир розвичаш буд, ина инаш бошад сабзчаи гулош. Видед? Иям ҳам хеле санги бисёри хушрӯ дора. Нархаш 160 сомон донада оптимда бо арзон мешава. Ана гила нишон дидед? Ана дӯстони азиз, сабзе ки ҳозир буд, сабзи берангак и сиёҳуш. Ана ми занҷабил гилака и сиёҳшай. Марҳамат. Дар кор бошад. Аз ин дархост кунен. Ва охирон гуле ки ман мехоҳам шумода нишон дидем, ана ми намуд доингай барои занҳо. Марҳамат. Иам сангашам хе пурра хамелён задагиай. Нархаш 160 сомонай. Донада бо арзон. Оптимда бо арзон мешава. Хулас ин буд навори имрӯзаи мо. Хайр то наворҳои оянда. тамошобинони азиз, ана миноям доинган сангои зиёди хушрӯ. Нархаш 160 сомонӣ. Аз ин ҳозир бо дигар рангшам аст, дай ма шумода нишон медиҳем. Марҳамат. Имсол доингои ами торикак бисёр омадагиай. Марҳамат. Ина каседа ки дар корай. И гилшам ҳаст, и рангшам. Ду намуд санги хамелён задагиай. Дидед? 160 донада. Оптимда бо арзон тарак меша. Баъд ами гилам новинкаяй. Наметонед аз ин гилу интихоб кунед. Бисёр ҳам хушрӯбакан. Инчунин ана инам доингай, иам ҳами санги хамелёни зиёдаш ҳами нархай. Вақте ки Сваровски боша ё ин ки хамелён боша ва кам боша, у вақт ӯ арзонтарак меғалта. Вале ине ки бисёрай, аз анами сабаб 160 сомонай. Хулас кадомеш дар кор бошад, нависен, мо доставка дорем.